Дӯстони азиз, пеши навора сар кардан як компания хуба ба шумо тавсия метавам: «Грузоперевозки». Ай Москва ба Тоҷикистон бор мебаранд. Ай пеши бозори Садовод, Люблино, ҳами территория да, бардоро, бор ҷамъ мешавад. Бора тарафи Душанбе, Бохтар, Ёвон, Абдураҳмони Ҷомӣ ва дигар шаҳру ноҳияҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон бора бурда мерасонанд. Территорияи Москва доставка бепул, ай худшон мераванд, бора айдистон мегиранд. Нархш бо маслиҳат, ай бардоро, ай рӯи кило зависит мекунад. Шумо, бардоро, фақат занг бизанед, ҳамаша шумода мефаҳмонад. Компания акай Бахтиёр ва Баҳромай бо кафолат ва гарантияш бортона мебарад, бе ягон ташвиш. Дӯстони азиз, номерои телефонаш аст, занг зада маълумоти бештара бигиред. Ана, дӯстони азиз, барои гузаштани граница ман ширкати Муҳиддино ба шумо тавсия метавон. Маҳрама, дар ин рақамҳо занг занем, шуморо соҳу саломат бурда, аввалаш Худо, охираш Худо, граница мебаранд, меёранд. Боқӣ сарбаланду хонобод бошед, дар куҷое бошед набошед, Худованд ёру мададгортон. Ғарибо дуо мекунем, ки кисотон пури пул ба болои сари фарзандотона биёед. Зинда бошед.